дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. сарвари давлат бо шайх Холид ибни Аҳмад Оли Сонӣ мулоқот намуданд. сарвари давлат бо муассиси бонки байналмилалии исломии Қатар шайх Али ибни Абдулло Оли Сонӣ мулоқот карданд. нахустин маротиба дар Тоҷикистон ба кӯдакон дасти намунаи нави бионикӣ гузошта шуд. хабаргирӣ аз ҳоли собиқадорони соҳаи маориф. муждаи зафар аз кони бодом. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Давҳаи давлати Қатар бо шайх Холид ибни Аҳмад Оли Сонӣ мулоқот карданд. зимни вохӯрӣ масоили ҳамкорӣ дар соҳаҳои афзалиятноки иқтисодии тиҷоратӣ ва сармоягузорӣ баррасӣ шуд. таъкид гардид ки имкону захираҳои фаровони ҳамкорӣ ки миёни Тоҷикистону Қатар дар бахшҳои мухталиф мавҷуд аст бояд ба нафъи мардумони ду кишвар васеъ истифода шавад. хабар медиҳад Амид Ховар. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Давҳаи давлати Қатар бо муассиси бонки байналмилалии исломии Қатар шайх Али ибни Абдулло Оли Сонӣ мулоқот карданд. дар вохӯрӣ вазъи кунунӣ ва дурнамои рушди ҳамкории Тоҷикистон бо ин ниҳоди бонуфузи молиявии Қатар баррасӣ гардид. ба ҷалби сармояи қатарӣ ба иқтисоди Тоҷикистон аз ҷумла барои татбиқи лоиҳаҳои сармоягузорӣ дар бахшҳои барои ҳарду ҷониб судовар таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир гардид. шайх Али ибни Абдулло Оли Сонӣ ки чанд дафъа ба Тоҷикистон ташриф оварда ба кишвари мо муҳаббати зиёд доштааст, омодагии худро ба сармоягузорӣ дар бахшҳои ояндадор иброз дошт. аз ҷумла роҳандозии ҳамкорӣ дар соҳаҳои тиҷорат, сайёҳӣ ва ҳифзи муҳити зист ҷолибу судбахш номида шуд. хабар медиҳад Амид Ховар. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Давҳа бо вазири давлатии оид ба ҳамкории байналмилалии давлати Қатар, муовини раиси фонди Қатар оид ба рушд хонум Луълуъ Ал-Хотир мулоқот карданд. дар вохӯрӣ масоили таҳкими ҳамкории Тоҷикистон бо муассисаи бонуфузи мададрасон баррасӣ гардид. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон давлати Қатарро яке аз шарикони муҳими тиҷоратию иқтисодӣ ва сармоягузории Тоҷикистон номида бо итминон изҳор доштанд ки ҳамкории кишвари мо ва фонди Қатар оид ба рушд ба таври назаррас густариш хоҳад ёфт. ҷонибҳо оид ба сармоягузории Қатар ба соҳаҳои энергетика, саноат, кишоварзӣ ва дигар бахшҳои афзалиятноки иқтисоди Тоҷикистон табодули андеша намуданд. ҷалби сармояи қатарӣ ба лоиҳаҳои истихроҷу коркарди канданиҳои фоиданок, таъсиси корхонаҳои истеҳсол ва содироти маҳсулоти кишоварзӣ аз лиҳози экологӣ тоза ва оби мусаффои ошомиданӣ ба Қатар аз мавзӯъҳои суҳбат буд. аз иштироки сармоягузорони қатарӣ дар татбиқи лоиҳаҳои таҳкиму тавсеяи зерсохтори сайёҳӣ ва саноати дорусозӣ дар Тоҷикистон истиқбол карда шуд. таъкид гардид ки таъсиси фонди муштараки иқтисодӣ ва сармоягузорӣ бо мақсади маблағгузории лоиҳаҳои афзалиятноки Тоҷикистон ба манфиати кор хоҳад буд. тарафҳо ҳамчунин оид ба дигар самтҳои ҳамкории ояндадор гуфтугӯи судманд анҷом доданд. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. нахустин маротиба дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар корхонаи давлатии заводи протезию ортопедии шаҳри Душанбе ба ду кӯдаки то 10 сола дасти намунаи нави бионикӣ гузошта шуд. таври Амид Ховар бо истинод ба вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии кишвар иттилоъ медиҳад, дастаи намунаи нави бионикӣ зимни машғулияти амалӣ байни мутахассисони корхонаи давлатии заводи протезию ортопедии шаҳри Душанбе ва ширкати моторикаи шаҳри Москваи Федератсияи Россия гузошта шуд. баъди ба итмом расидани машғулият 10 нафар мутахассисони тоҷик бо сертификати ширкати моторика сарфароз гардонида шуданд. бояд гуфт ки дастаи бионикӣ намунаи анатомияи инсон мебошад. бо дастаи бионикӣ ҳама ҳаракатҳоеро ки дасти ҳақиқӣ карда метавонад анҷом додан мумкин аст ва он ба торҳои асаби инсон пайваст мегардад. ашё бо дасти бионикӣ ҳис карда мешавад ва кафолат дода мешавад ки онҳо дақиқан ашёро бо ин даст дошта метавонанд. хабар медиҳад Амид Ховар. раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар шаҳрҳои Хуҷанду Бӯстон ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз ҳоли собиқадорони соҳаи маориф хабар гирифта ба онҳо аз номи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тӯҳфаҳо тақдим кард. раиси вилоят ба дидорбинии собиқадорони соҳаи маориф рафта ба онҳо саломативу саодати рӯзгорро таманно кард. қайд
карда шуд ки шахсиятҳо умри пурбаракати худро ба таълиму тарбияи насли наврас бахшида барои рушди ҷомеа саҳми арзанда гузоштанд. раиси вилоят бо ёдоварӣ аз хизматҳои шоистаи собиқадорони соҳаи маориф онҳоро ба муносибати фароразии рӯзи омӯзгорон табрику таҳният гуфт. тазаккур дода шуд ки ҳамасола якшанбеи аввали моҳи октябр дар саросари кишвар рӯзи омӯзгорон таҷлил мегардад ва заҳмати машъалаафрӯзони роҳи фардои миллат аз ҷониби давлат ҳамеша қадр карда мешавад. собиқадорони меҳнат аз дастгириҳои доимӣ изҳори хушнудӣ намуда миннатдории самимонаи худро ба сарвари давлат пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон баён доштанд. пахтакорони ҷамъияти саҳомии кушодаӣ ба номи Инаҷон Бойматоваи шаҳри Конибодом нақшаи истеҳсоли пахтаро иҷро намуданд. заркорони ҷамъият соли равон дар 320 гектар пахта кишт карда 900 тонна тиллои сафедро ба хирмат спориданд. кишоварзон ният доранд ки боз 100 тоннаи дигар пахта ҷамъоварӣ намоянд. дар мавҷ барномаи иттилооти хабар.